ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, дӯстдорон ва алоқамандони футболи меҳам. имрӯз яке аз бозиҳои марказии даври 17-уми лигаи олии футболи кишвар байни дастаҳои Регар ТадАзи шаҳри Турсунзода мизбон ва дастаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд ба ҳайси меҳмон ин рақобат дар варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода баргузор мешавад. Ҳамаи шуморо даъват мекунем барои тамошои ин бозии ҷолиб, ки умедвор мешавем ҳатман ва ҳатман дар пойгаи қаҳрамонии лигаи олии футболи кишвар, ки давоми чанд соли охир бисёр ҳам ба таври пуршиддат ҷараён дорад, саҳми намоёни худро маҳз ин бозӣ хоҳад гузошт. чаро ки дирӯз дар бозии дигари марказии давр бар муқобили дастаи кӯктоши ноҳияи рӯдакӣ Истиклол пешсафи дигари ҷадвали мусобиқот тавонист ғалабаи бисёрам мушкили худро бо ҳисоби 3-2 ба даст орад ва айни замон футболбозони пойтахт бо касби 42 имтиёз дар садри ҷадвали мусобиқот ҳастанд. Хуҷанд ки қабл аз шурӯи даври 17-ум бо дар назар дошти фарқияти беҳтари тӯбҳо садрнишини лигаи олии футболи кишвар буд, имрӯз кӯшиш мекунад дигар бора мавқеи қаблии худро баргардонад. барои ин зарур аст ба шогирдони Нумонҷон Юсупов то дар майдони хонагии Регар ТадАз ин бошгоҳи шӯҳратёри футболи кишварро тавонад шикаст диҳад ва се имтиёзи зарурии худро ба даст орад. аммо аз нигоҳи дигар оё Регар ТадАз пас аз он ҳама нокомиҳое ки давоми чанд даври охир дорад дар лигаи олии футболи кишвар ба осонӣ ин се имтиёзро ба рақиб медиҳад, дар ҳоле ки мавқеи худи даста низ дар ҷадвали лигаи олӣ чандон хуб нест. ба ҳар ҳол айни замон зинаи чорумро ишғол мекунанд, аммо рақибони наздиктарини Регар ТадАз ки дар зинаҳои панҷуму шашум қарор доранд, онҳо низ фарқияти имтиёзҳояшон чандон зиёд нест. маҳз ҳамин гуна ҷаззобият, ҳамин гуна ангезаҳо дар бозии имрӯза мову шуморо интизор аст бинандагони гиромӣ, ва умедвор мешавем ки яке аз ҷолибтарин рақобатҳоро дар марҳилаи сеюми лигаи олии футболи кишвар мо имрӯз хоҳем дид. ҳама чиз омода аст барои шурӯи бозӣ ва мо интизорем садои ҳуштаки довари марказ Насим Ҳамидовро, ва ин садои ҳуштаки довари марказ ҳам ҳоло баланд шуд. бо ҳамин бозиро аз маркази майдон футболбозони Хуҷанд шурӯъ карданд. ёдовар мешавем меҳмонон имрӯз бо пироҳанҳои рангаш сурх майдондорӣ карда истоданд ва Регар ТадАз бо пироҳанҳои рангаш сафед, ки либосҳои одатии бошгоҳи шаҳри Турсунзода аст, дидорро шурӯъ карданд. хуб, ҳайати дастаҳоро ман барои шумо муаррифӣ мекунам ва бо ба ҷо гузоштани албатта ҳамон масъулияти мизбонӣ ва пеш аз ҳама дар назар дорем албатта муаррифиро аз ҳайати мизбонон шурӯъ хоҳем кард. дар ҳайати дастаи Регар ТадАз футболбозони зерин аз дақиқаҳои аввал бозиро шурӯъ карданд. Рустам Ризоев дарвозабон рақами 25, дар хатти дифоъ Ойбек Абдуғафоров рақами 14, рақами 33 Бахтиёр Қаландаров, капитани даста Сафарали Каримов рақами 2 ва рақами 12 Акбар Бобомуродов. дар хатти ним муҳофиза Абдусамад Ҳоҷибоев рақами 77, рақами 63 Шерзод Муҳаммадиев, рақами 7 Хайрулло Азизов. инҷо имконияти бисёрам хуб аст ва зарбаи аввалини футболбозони Регар ТадАз ҷониби дарвозаи Алексей Матросов буд. мебинем ки ҳеҷ гуна мушкилӣ барои дарвозабони эстониягии дастаи Хуҷанд ҳеҷ гуна мушкилӣ эҷод накард. хуб, гуфтем Хайрулло Азизов рақами 7, рақами 21 Вайсидин Сафаров, рақами 20 Ҳикматулло Расулов ва рақами 10 Наврӯз Рустамов. сармураббии даста Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев. ҳайати дастаи Хуҷанд барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. аз дақиқаҳои аввал бозиро футболбозони зерин шурӯъ карданд. рақами 88 дарвозабон Алексей Матросов, дар хатти дифоъ рақами 22 капитани даста Манучер Ахмедов, рақами 3 Вусел Магерамов, рақами 19 Хуршед Бекназаров, рақами 98 Дмитро Бандар, рақами 27 Бахтиёр Чориев, рақами 17 Обиҷон Ҳакимов, рақами 12 Ҳасан Рустамов, рақами 23 Дилшодҷон Каримов, рақами 10 Дилшод Бозоров, рақами 62 Ҷаҳонгир Эргашев. айни замон беҳтарин нишонзани лигаи олии футболи кишвар бо 9 голе ки то ҳамин давр ба ҳадаф расонидааст. сармураббии даста Нумонҷон Юсупов. ҳуҷуми навбати футболбозони Регар ТадАз ва кӯшиши Шерзод Муҳаммадиевро дар дохили ҷаримагоҳ инҷо мушоҳида мекунем. ин вазъият бартараф карда шуд. хуб,
ҳамчунин доваронро ҳам барои бозии имрӯза ман ба шумо муаррифӣ хоҳам кард. довари марказ Насим Ҳамидов мебошад аз шаҳри Душанбе, ба ӯ кӯмак мекунанд Ҳамза Шоимардонов аз ноҳияи Хуросон ва аз шаҳри Норак Исмоил Нуралиев. довари чаҳорум Амирҷон Хоркаш мебошад. инҷо имконияти навбатӣ барои футболбозони Регар ва зарба бисёр ҳам қавӣ буд. ҳоло имконияти дигар аст барои иҷроиши зарба ва акнун ин хавфу хатар бартараф карда шуд. хуб, нозири доварон бошад имрӯз Баҳром Сайдуллоев аз шаҳри Бухтар ва комиссари бозӣ Пулод Қодиров аз шаҳри Душанбе мебошад. ин вазъиятро ҳоло Ойбек Абдуғаффоров бартараф кард. Манучер Ахмедов ва мебинем бар муқобили ӯ қоидаи бозӣ аз ҷониби Наврӯз Рустамов вайрон карда шудааст. хуб, аз муҳимияти ин бозӣ барои ҳарду ҷониб ман болотар ишора кардам. имконияти бисёрам хуб аст барои футболбозони Хуҷанд дар оғози ин дидор ва бубинед тақрибан аз масофаи 5 метр ин зарбае ки анҷом дода шуд чӣ гуна ноаниқ аст ва хело ҳам баланд аз дарвозаи Рустам Ризоев майдонро тарк мекунад. Регар ТадАз пештар аз ин ду ҳуҷуми хавфнок кард, ду зарбаи қавии ҷониби дарвозаи Алексей Матросов онҳо ба ҳадаф расониданд, аммо хавфноктарин фурсатро то ҳамин лаҳза дар бозии имрӯза маҳз футболбозони Хуҷанд ба вуҷуд оварданд ки дидем зарбаи иҷро кардаи онҳо ҷониби дарвозаи Рустам Ризоев ноаниқ буд аз масофаи хело ҳам наздик. мубориза барои тӯб, инҷо имконияти барои футболбозони Регар ТадАз ҳаст. тӯбро онҳо ҳоло кӯшиш карда истоданд ки нигоҳ доранд дар майдон ва аут ба фоидаи футболбозони дастаи Хуҷанд нишон дода мешавад. ҳоло аз ин чиз сармураббии дастаи Регар ТадАз Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев хело ҳам нигарон буд. мандешаи ӯ аут маҳз ба фоидаи шогирдони ӯ аст. имконияти навбатӣ барои футболбозони дастаи Хуҷанд ва бубинед ки чӣ гуна имкониятҳо барои бозигарони соҳили Руди Сир ба вуҷуд омада истодааст. ҳамдигарфаҳмии онҳо дар дақиқаҳои аввал хело ҳам хуб ба чашм мерасад ва мебинем ки хело ҳам роҳат ба осонӣ хатти дифои дастаи Регар ТадАзро убур карда истодаанд. акнун ҷавоби футболбозони Регарро хоҳем дид ва инҷо назорати тӯб аз ихтиёри футболбози Регар ТадАз берун шуд ки дидем дар канори рост мехост ҳуҷумро боз ҳам тақвият бахшад Вайсиддин Сафаров. аз аут тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. дифогарони Хуҷанд ин ҳолатро бартараф карданд, аммо ҳанӯз хавфу хатар ба пуррагӣ аз назди ҷаримагоҳи онҳо дур нашудааст. бо тӯб боз ҳам футболбозони Регар ТадАз қарор доранд, маҷбур мешаванд каме ба қафо партофт кунанд ва ирсоли навбатӣ акнун ба дохили ҷаримагоҳ буд, аммо мебинем ки Хуршедбек Назаров бо ҳамроҳии дарвозабон тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз ҷониби Ҳикматулло Расулов. мазарат мепурсам, аз ҷониби Абдусамад Ҳоҷибоев буд ин ҳолат. маҳз ӯ қоидаи бозиро вайрон кард. ва агар ба ҳайатҳо мутаваҷҷӯҳ шавем, пас мебинем дар ҳайати Регар ТадАз танҳо як ҳамлагари марказӣ бозиро аз дақиқаҳои аввал шурӯъ кард. ин ҳам бошад Наврӯз Рустамов мебошад таҳти рақами 10 ва ба эҳтимоли зиёд Регар имрӯз бо тактикаи 4-1-4-1 бозӣ хоҳад кард. дар хатти ним муҳофизаи такягоҳӣ низ танҳо як нафар ва ҳамлагар низ танҳо як нафар аст. Ҳикматулло Расулов партофти ӯ ба канор, ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, аммо ин вазъият бартараф карда шуд ҳоло аз ҷониби Хуршедбек Назаров. муҳофизатгари марказӣ ҳисобиқаи хуби бозӣ дар бошгоҳҳои дигари лигаи олии футболи кишварро ҳам дорад. ин мавсими футболбози асосии дастаи Хуҷанд аст дар хатти дифои марказ. гарчанде як қатор аз футболбозони легионер ҳам даъват шуда бошанд, аммо мавқеи Хуршед дар хатти дифои марказии дастаи Хуҷанд бетағйир боқӣ мемонад. имконияти бисёрам хуб аст барои футболбозони Регар ТадАз ва ҳоло ин вазъият акнун метавон гуфт ки бартараф карда шуд. тӯб аз майдон берун шуд.
вайсидин Сафаровро дидем аз канори мазкур ки кӯшиш мекард тӯбро дар майдон нигоҳ дорад, аммо ин муҳофизатгари Регар ТадАз муваффақ нашуд. дастаҳои мазкур эҳтимол аст ки боз дар даври нимниҳоии ҷоми кишварамон бо ҳам рақобат кунанд. Хуҷанд дар ҳафтаи сипарӣ шуда бозии ҷавобии худро бар муқобили дастаи барқчии шаҳри ҳисор доир кард ва бо ҳисоби 2-0 онҳо дар вақти асосӣ ноком шуданд, аммо аз рӯи иҷроиши силсила зарбаҳои пеналти 4-2 футболбозони шаҳри Хуҷанд тавонистанд рохати даври нимниҳоиро ба даст оранд. Бисёр ҳам мушкил сурат гирифт бозӣ барои футболбозони дастаи Хуҷанд. ёдовар мешавем ки ҳамагӣ 3 рӯз пеш аз бозӣ бар муқобили барқчӣ онҳо дар даври 16-уми лигаи олии футболи кишвар дар шаҳри Хуҷанд барқчиро бо ҳисоби калони 3-0 шикаст дода буданд. вале ҳамагӣ бо гузашти 3 рӯз онҳо дар бозии ҷавобӣ 2-0 ноком мешуданд дар майдони хеш, дар ҳоле ки онҳо бозии аввалро дар Хуҷанд бо ҳисоби 2-0 ба нафи худ анҷом доданд. хуб, дар даври 16-ум гуфтем Хуҷанд тавонист барқчиро 3-0 шикаст диҳад. онҷо голҳоро Дилшод Ҷонкаримов, Дилшод Бозоров ва Ҷаҳонгир Эргашев ба ҳадаф расониданд. аммо дар бозии ҷавобии даври 4-1 ниҳоии ҷоми кишвар бошад, Хуҷанд дар вақти асосӣ 2-0 ҳаст барқчи қафо монд, вале дар силсила зарбаҳои пеналти онҳо бехато 4 кӯшиши худро иҷро карданд. барқчи аз ибтидо 2 иштибоҳ кард ва баъдан ҳисоби умумии 4-2 аз рӯи иҷроиши зарбаҳои пеналти бар нафи футболбозони Хуҷанд буд ки онҳо рохати даври нимниҳоиро соҳиб шуданд. гуфтем ки Регар метавонад рақиби онҳо бошад дар даври нимниҳоӣ. Регар дар бозии аввали даври 4-1 ниҳоӣ рақиби хеш Хатлони шаҳри Бухтарро шикаст дод, аммо бозии ҷавобии онҳо ҳафтаи пеш меомада дар назар дошта шудааст. богзашти шояд миёнаи ҳафтаи пеш меомада бозии ҷавобии онҳо сурат гирад ва охирин иштирокчии даври нимниҳоии ҷоми кишвар маълум карда мешавад. Истиклол бо Душанбе 83 дар ҷуфти дигари даври нимниҳоӣ бозӣ мекунанд ва Хуҷанд бошад рақиби худро гуфтем интизор аст. Абдусамад Ҳоҷибоев тасмим нагирифт ки партофт кунад ва акнун Ойбек Абдуғаффоров ирсол мекунад ба канор. Ҳикматулло Расулов ирсол ба дохили ҷаримагоҳ. имконияти бисёр ҳам хуб аст барои Вайсидин Сафаров, аммо дар ин ҳолат боз ҳам футболбозони Регар аз имконияти худ истифода накарданд. дар ҳайати ҳар ду даста ҳам як қатор аз футболбозоне ҳастанд ки собиқаи бозӣ дар ҳайати бошгоҳҳое ки имрӯз рақибашон аст доранд. чӣ дар ҳайати Хуҷанд ва чӣ дар ҳайати дастаи Регар ТадАз. барои мисол дар ҳайати дастаи Хуҷанд инҳо ним муҳофизатгарон Бахтиёр Чориев ки таҳти рақами 27 аст ва ҳамчунин Ҳасан Рустамов таҳти рақами 12 бозӣ мекунад. Наврӯз Рустамов партофти ӯ ба марказ. Абдусамад Ҳоҷибоев дарҳол партофтро боз ҳам ба канор ирсол мекунад. Ҳикматулло Расулов гузариши ӯ, зарбаи Ҳикматулло бисёр ҳам қавӣ, аммо дарвозабон мавқеъро дуруст интихоб карда буд дар ин лаҳза. агар дар ҳайати дастаи Хуҷанд танҳо ҳамин ду футболбоз бошад, пас дар ҳайати Регар ТадАз шумораи онҳо каме зиёдтар аст. ло яке аз футболбозони Хуҷанд каме осеб бардоштааст. ин муҳофизатгари канорӣ аст. Обиҷон Ҳакимов легионер ки аз кишвари Ӯзбекистон ба ҳайати дастаи Хуҷанд даъват шудааст. ва дар ҳайати Регар ТадАз гуфтем футболбозоне ки собиқаи бозӣ дар ҳайати Хуҷандро дошта бошанд, ин гуна футболбозон ҳам кам нестанд. барои мисол Абдусамад Ҳоҷибоев, ҳамчунин Ҳикматулло Расулов ҳастанд ин гуна футболбозон
ва агар хотирам панд надиҳад, як муддат Сафарали Каримов ҳам дар ҳайати дастаи хуҷанд бозӣ карда буд. Наврӯз Рустамов тӯбро дар майдон нигоҳ дошта тавонист, бисёрам хуб. Акнун бояд дар ҷустуҷӯи ҳамдаставояш бошад ва танҳо дар хати ним офиса Шерзод Муҳаммадиевро пайдо карду тамом. Ирсол аз ҷониби Ойбек Абдуғаффоров, вале мазарат, ин ирсол аз ҷониби дифогари дастаи Регар ТадАз Акбар Бобомуродов буд ки дидем ба самти ноаниқ партофро анҷом дод. Акбар Бобомуродов имрӯз аз канори чап дар хати дифо аст, капитан Сафарали Каримов аз канори рост дар хати дифо ва муҳофизатгарони марказӣ Регар ТадАз Бахтиёр Қаландаров ва ҳамчунин Ойбек Абдуғаффоров мебошанд. иштибоҳ аз ҷониби Манучер Ахмедов, капитани дастаи хуҷанд дар ин вазъият ҳангоми қабули тӯб ба иштибоҳ роҳ дод, аммо ҳамдаставояш тавонистанд ин иштибоҳи капитанро сари вақт рафъ кунанд. дар маркази майдон бозам футболбозони хуҷанд тӯбро ба назорати худ гирифтанд, мехоҳанд тавассути канор ҳуҷумро идома диҳанд, ҳоло аут кор мекунанд. аз майдон берун шуд. партофт ба дохили ҷаримагоҳ бисёрам хуб буд, аммо мебинем дар ин вазъият Обиҷон Ҳакимов ба тӯб расида натавонист. ҳуҷуми ҷавобии футболбозони Регар ТадАз, аксулҳуҷум бо суръати бисёрам тез ба пеш ҳаракат мекунанд футболбозони Регар. имконияти идома додани ҳуҷум буд, аммо Ҳикматулло Расулов акнун партофт мекунад ва ҳоло ҳам имконият аст, аммо зарбае ки Наврӯз Рустамов анҷом дод, мебинем он қадар хавфу хатареро барои Алексей Матросов ба вуҷуд наовард. ҳам дигар нофаҳмии футболбозони Регар инҷо дар хати дифо, аммо Бахтиёр Қаландаров дар лаҳзаи охирин тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. Регар дар даври гузашта бо ҳисоби 2-0 аз Истиклол дар бозии марказӣ мағлуб шуд. ҳарду голҳоро ҳам ба тӯри дарвозаи Регар ТадАз Шеридин Бобоев, ҳамлагари марказӣ ва ҳамлагари ҷавони дастаи Истиклол ба ҳадаф расонид. Абдусамад Ҳоҷибоев садди ин партофти футболбозони хуҷанд мешавад. ва ҳоло футболбозони хуҷанд боз ҳам тасмим доранд ки аз сари нав ҳуҷуми худро роҳандозӣ кунанд. Димитро Бандар бисёр ҳам техникаи хуби муомила кардан бо тӯбро нишон дод дар маркази майдон. партофт ба канор, инҷо мубориза ва қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад аз ҷониби Ҳасан Рустамов. Ҳасан Рустамов як муддат аз футболи бузург каме дар канор буд, аммо даъвати дигарбораи ӯ ба чунин бошгоҳе мисли хуҷанд ки воқеан дар назди худ ҳадафҳои бузург гузоштааст барои мавсими ҷорӣ, пеш аз ҳама кӯмак мекунад то ин ки ин бошгоҳ ҳамон як қатъияту ҷасорат, ирода ва матонатро дар маркази майдон дар худ дошта бошад. ҳамин гуна хислатҳо албатта фарқкунандатарин гӯем хислатҳои бозигарии Ҳасан Рустамов ба ҳисоб мераванд. кӯшишҳои Ҷаҳонгир Эргашев инҷо бесамар буданд ва мехост ки тӯбро аз назди муҳофизатгарони Регар ТадАз рабояд, аммо муваффақ нашуд. Акбар Бобомуродов партофти ӯ Наврӯз Рустамов боз ҳам ба маркази ҷаримагоҳ тӯбро ирсол кард, аммо мебинем онҷо касе соҳиб намешавад. қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. довари марказ дар ин вазъият чизеро ишора намекунад, аммо Бахтиёр Қаландаров хело ҳам ҳангоми бархурд мебинем шояд каме лат ҳам бардошта бошад, чаро ки ба замин хело ҳам сахт бархурди ӯ ба чашм расид.
аҷои худ болу мешавад бахтиёр қаландаров ва ба назарам бозиро идома дода метавонад. муборизаи Вайсиддин Сафаров ва Ҳасан Рустамов, аммо довари марказ ишора мекунад ки онҷо ҳеҷ гуна қоида вайронкунӣ ба чашм намерасад. Акбар Бобомуродов, Наврӯз Рустамов ва туб маҳз аз Наврӯз аз майдон берун шуд ё на? На. ишора мешавад ки аз Димитро Бандар туб аз майдон берун шудааст ва ҳоло Акбар Бобомуродов аз аут тубро бояд ба бозӣ дарорад ва тасмим мегирад ки партофро дуруст ба дохили ҷаримагоҳ ирсол кунад. ҳамин корро ҳам ҳоло анҷом медиҳад ва бо даст бозӣ кард инҷо ба ишораи довар. қоидаи бозӣ аз ҷониби Наврӯз Рустамов вайрон карда шуд дар дохили ҷаримагоҳи рақиб. бозӣ бисёр ҷолиб бо ҳуҷумҳои мутақобилаи ҳар ду даста ҷараён дорад. хавфу хатарро мо дар назди дарвозаи ҳар ду тим ҳам мушоҳида кардем, аммо то ҳанӯз то ин дақиқа мо шоҳиди гол дар рафти яке аз бозиҳои марказии даври 17-уми лигаи олии футболи кишвар нашудем. партофти навбатӣ аз канор ва мебинем ки инҷо ин ҳолат бартараф карда мешавад. ба ғайр аз бозӣ байни дастаҳои Куктошу Истиклол, Регар ТадАзу Хуҷанд, ҳамчунин ду бозии дигари даври 17-ум низ бояд дар миёнаи ин ҳафта баргузор шаванд. яке аз он бозиҳо дар як вақту соат бо дидори имрӯза, яъне бо бозӣ байни дастаҳои Регар ТадАз ва Хуҷанд дар як вақту соат шурӯъ шуд. ин бозӣ байни ду дастаи вилояти Хатлон аст. Панҷшер аз Ҷалолиддини балхӣ бо Хатлон аз бохтар рақобат доранд. партофти футболбозони дастаи Регар ТадАз, аммо хело ҳам ноаниқ ва ин партофт рост ба назди муҳофизатгари канории дастаи Хуҷанд буд. ирсоли навбатӣ, ҳеҷ гуна офсайд не, ба ҳар ҳол будааст офсайд. кӯмакдовар баъд аз каме таваққуф ишора кард ки воқеан дар ин вазъият ҳолати ғайри бозӣ ба қайд гирифта мешавад. ва бозии ниҳоии даври 17-уми лигаи олии футболи кишвар байни дастаҳои Барқчии Ҳисор ва клуби марказии варзишии Артиш Помир санаи 20 сентябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор баргузор мешавад. Акбар Бобомуродов, идомаи ҳуҷумро хоҳем дид. Вайсиддин Сафаров кӯшиш кард ки партоф намояд, аммо муваффақ нашуд. бахтиёр қаландаров, партофти ӯ ба канор, бисёрам хуб дар ин вазъият тӯбро қабул карда тавонист. ҳикматулло Расулов, аммо дар идома ӯ низ баҳри дарёфти суроғаи дар кори ҷиҳати ирсоли тӯб дучори мушкилӣ шуд. ҳоло бо дасташ бозӣ мекунад дар ин вазъият. боз ҳам муҳофизатгари марказии дастаи Регар ТадАз Ойбек Абдуғафуров аст. имрӯз ба фарқ аз бозии охирине ки Хуҷанд бо дастаи Барқчӣ дошт, дар ҳайати футболбозони соҳили руди сир якчанд тағйиротҳо ба чашм мерасад. пас аз ин вазъияти стандартӣ барои шумо хоҳам гуфт. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, бисёрам имконияти хуб ва бубинед ки чӣ гуна зарба анҷом дода шуд инҷо аз ҷониби Ҷаҳонгир Эргашев буд ба назарам, ки маҳз ӯ зарбаро иҷро кард. ҳамлагари дастаи Хуҷанд, аммо мебинем
бахташ баландӣ накард. Пуштнуки мехост зарбаро анҷом диҳад. Бо ҷои муваффақам шуд барои иҷроиши зарба, аммо дақиқият ва гӯем ҳадафманд будани зарба ба чашм нарасид дар ҳамин вазъияте ки ӯ зарбаро иҷро кард. кӯшиши футболбозони Регар ва дар ин вазъият ин ҳолат бартараф карда мешавад. аз ҷумла ба фарқ аз бозии охирин ки бар муқобили Барқчӣ дар даври чаҳорякнимаи ҷоми кишвар доштанд, футболбозони Хуҷанд имрӯз аз дақиқаи аввал Манучер Ахмедов бозиро шурӯъ кард. Соҳибҷон Ҳакимов бошад дар ҳайати захиравӣ боқӣ монд. ҳамчунин Димитрий Гарбушин дар ҳайати захиравӣ боқӣ мондааст. Вусал Магерамов ҳам дар ҳайати захиравӣ боқӣ монда буд дар бозӣ бо Куктош ва бубинед ин зарбаи навбатии футболбозони Регар ТадАз ҷониби дарвозаи Алексей Матросов. хуб, чунин тағйиротҳо ҳастанд назар ба бозии қабли дастаи Хуҷанд ки гуфтем бар муқобили Барқчӣ онҳо доштанд. партофт ба канор. Ҳикматулло Расулов акнун мавқеи худро дигар кардааст ва ба канор гузаштани ӯ тавонист тӯбро нигоҳ дорад ирсоли ӯ ва каме саросема шуд. Ҳикматулло метавонист ки ба канори чап партофт кунад. Мас айни ҳамин ҳолатро сармураббии даста Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ҳам бо дастонаш ишора мекунад ба Ҳикматулло. акнун ҷавоби футболбозони Хуҷандро бебинем ва Бахтиёр Қаландаров тавонист ин вазъиятро ҳоло бартараф кунад. акнун ба пуррагӣ ин вазъият аз дохили ҷаримагоҳи Регар ТадАз бартараф карда шуд. Бо зарбаи қавӣ тӯбро аз назди дарвозаи худ Ойбек Абдуғаффоров дур кард. Ҳасан Рустамов зарбаи Овиҷон Ҳакимов дар ин вазъият ва бубинед легионери ӯзбекистонии дастаи Хуҷанд дар ин вазъият зарбаи мустақимро ҷониби дарвозаи Рустам Ризоев равон мекунад. пас аз тақрибан 15 дақиқаи оғози бозӣ ки бисёр ҳам бо ҳуҷумҳои мутақобила ва ҷолибу ҳуҷумкор аз ҳарду ҷониб сурат гирифт, ҳоло давоми чанд дақиқаи охир мебинем фаъолии дастаҳо каме коста шудааст. тӯб дар майдон боқӣ монд, аммо қоидаи бозӣ бар муқобили Ойбек Абдуғаффоров вайрон карда шуд дар ин ҳолат.
дастаи хуҷанд ки мавсими гузаштаро дар ҷои дуюм ҷамъбаст карда буд. Инҷо иштибоҳ аз ҷониби Абдусамад Ҳоҷибоев. Имконият аст барои ҳуҷумро тақвият бахшидан. Ҷаҳонгир Эргашев бисёрам хуб дар дохили ҷаримагоҳ тӯбро хост ибтидо кор кард кунад ва баъдан зарба анҷом диҳад, аммо Ойбек Абдуғаффоров барои иҷроиши ин амалҳо ба ӯ имконият надод. Зарбаи кунҷӣ ба ҳар ҳол оло кор мекунанд футболбозони хуҷанд. бахтиёр Чориев, собиқ футболбози Регар ТадАз, ки мавсими гузашта бо пиранҳои тими Регар майдондорӣ мекард, ҳоло зарбаи кунҷиро дар ҳайати дастаи хуҷанд иҷро мекунад. Партофтиу ин ҳолат бартараф карда шуда. Имконият аст барои аксулҳуҷум ташкил кардан. Вайсиддин Сафаров тавассути марказ, Абдусамад Ҳоҷибоев ва бо ин партофтояш ӯ рафти ҳуҷумро каме боз дошт. Абдусамад Ҳоҷибоев дар канор боз ҳам он қадар техникаи хуби коркарди тӯбро нишон намедиҳад. Акбар Бобомуродов тӯбро аз даст дод ва боз ҳам худ онро баргардонид. қоидаи бозӣ бошад, ҳоло вайрон карда шуд аз ҷониби Дилшод Ҷонкаримов. ва гуфтем хуҷанд мавсими гузашта чемпионатро дар ҷои дуюм ҷамъбаст кард, ки ин имконият дод барои футболбозони соҳили Рудисир давоми 3 соли охир бори дуюм имкони иштирок дар рақобатҳои плей-оффи ҷоми конференсияи футболи Осиёро пайдо кунанд. дар кӯшиши аввалашон онҳо аз бошгоҳи фаластинӣ ноком шуда буданд соли 2015 ва соли 2018 низ онҳо аз бошгоҳи Туркманистон дучори шикаст шуданд. инҷо зарбаи мустақим аз ҷониби Абдусамад Ҳоҷибоев ба чашм расид, аммо ҳеҷ гуна хавфу хатарро ба вуҷуд наовард дар назди дарвозаи Алексей Матросов. Акбар Бобомуродов, Партофтиу, Ойбек Абдуғаффоров кӯшиш карда истодааст, аммо мебинем он қадар муваффақ нест дар ҳамин ҳолат. ва пас аз ҳамон нокомие ки моҳи феврал буду дастаи хуҷанд аз ҳаққи идома додани сабқатҳо дар ҷоми конференсияи футболи Осиё маҳрум шуд. дар ҳайати даста як қатор тағйиротҳо ба чашм расиданд. аз ҷумла ситоди мураббиёни даста ба истеъфо равон карда шуд ва дар роҳбарияти даста ҳам тағйирот ба вуҷуд омад ва муҳимтар аз ҳама албатта дар ҳайати даста чанд тағйиротҳои чашмрас ба вуқӯъ пайвастанд. як қатор аз футболбозони хориҷӣ легионерҳо ба ҳайати даста даъват шуданд ва футболбозоне ки натавонистанд боварии бар дӯши онҳо вогузоштаро дар амал гӯем бо бозиҳои ҷолиби худ бароварда кунанд, онҳо аз даста ҷавоб дода шуданд. ва пас аз ҳамин тағйиротҳо ва дигарбора ба ҳайси сармураббии даста таъин шудани Нумонҷон Юсупов дар самти бозигузории дастаи хуҷанд чандин тағйиротҳо ба чашм расид. ҳоло зарбаи кунҷӣ кор мекунанд футболбозони Регар ТадАз, аммо инҷо ишора шуда истодааст ба он ки тӯб ба дасти муҳофизатгари хуҷанд расида буд дар ҳамин ҳолат ва бояд зарбаи пеналтӣ таъин карда шавад, аммо дувари марказ дар ин ҳолат ҳеҷ гуна пешниҳодҳои футболбозони Регар ТадАзро қабул накард. Насим Ҳамидов партофт ба дохили ҷаримагоҳ, мубориза ҳанӯз ҳам идома дорад ва зарба аз ҷониби Акбар Бобомуродов буд дар ин ҳолат. дастаҳои мазкур дар доираи лигаи олии футболи кишвар дар ду марҳилаи қаблӣ бо ҳам бозиҳоро анҷом доданд. инҷо қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад дар наздикии ҷаримагоҳ. ва футболбозони хуҷанд бошад ҳамагӣ бо як овоз ба
довари марказ ишора мекунанд ки ҳеҷ гуна қоидасистезӣ аз ҷониби онҳо дар ин ҳолат ба вуқӯъ напайвастааст. ва албатта як қисме аз футболбозон баъзе аз ҳолатҳои дигари баҳсноке ки қаблан довари марказ онҳоро бо ин ё он сабаб мавриди таваҷҷӯҳи хеш қарор надод, онро ба Насим Ҳамидов ёдовар мешаванд, мекӯшанд ки ҳақ будани худро исбот кунанд, аммо ҳолатҳои қаблиро бояд фаромӯш кард ва ҳоло маҳз таваҷҷӯҳи асосиро ба ҳамин вазъият равон намуд. як гурӯҳ аз футболбозони Регар ТадАз дар назди тӯб қарор доранд, гӯё ки онҳо дар девори дифоӣ бошанд, на ин ки иҷрокунандагони зарбаи ҷаримавӣ. шояд ягон сирри махсусе доранд барои иҷроиши ин зарба. ва бубинед, зарба аз ҷониби Акбар Бобомуродов иҷро карда шуд. бо як қатор аз гӯем фиреби назар, баъзе аз амалҳои ғофилгирона аз ҷониби футболбозони дигари Регар ТадАз, аммо ҳамаи ин ҳеҷ самаре наовард. имконияти хуб буд, масофа хело ҳам наздик, аз зарбаи стандартӣ онҳо истифода карда натавонистанд. ҳоло бошад зарбаи кунҷӣ ва ин партофтам бенатиҷа аст. Акбар Бобомуродов имконият ҳаст тавассути канор ҳуҷумро тақвият бахшидан. Вайсиддин Сафаров, зарбаи ӯ бартараф карда мешавад ин ҳолат. Абдусамад Ҳоҷибоев бисёрам хуб кӯшиш кард дар ин ҳолат тӯбро ҳаракат намуд ки дар ихтиёри ҳамдастаҳояш боқӣ гузорад, аммо муваффақ шуда натавонист. аксулу ҷоми футболбозони Хуҷандро акнун мебинем. Дилшодҷон Каримов тавассути канор, Обиҷон Ҳакимов, партофти ӯ ба Ҳасан Рустамов. Ҳасан Рустамов бошад ба канор. Димитро Бандар, имконияти бисёрам хуб аст барои футболбозони Хуҷанд ва довари марказ ҳеҷ гуна ишорае намекунад дар ин ҳолат ва қоида вайронкуниро ӯ ба инобат нагирифт. ҳуҷуми футболбозони Хуҷанд бошад имкони идома пайдо карданро дошт. зарбаи Ҳасан Рустамов бошад хело ҳам ноаниқ аст дар ҳамин вазъият. Дилшодҷон Каримов, тӯб дар ихтиёри футболбозони Хуҷанд боқӣ мемонад. тавассути канор боз ҳам Каримов, партофти ӯ ва акнун каме бетаваҷҷӯҳӣ, каме саҳлангории футболбозони Хуҷанд боис бар он шуд ки тӯб аз майдон берун шавад. зарбаи ҷаримавии навбатӣ барои футболбозони Хуҷанд. ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем ки аз ин фурсати худ чӣ гуна истифода мебаранд меҳмонон. боз ҳам партофт ба дохили ҷаримагоҳ, аммо ин ҳолат бартараф карда мешавад. Ҷаҳонгир Эргашев, дриблингҳои ӯ, партофт ба дохили ҷаримагоҳ, бисёр имконияти хуб аст ва Бахтиёр Қаландаров дар охирин лаҳза тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун кард. ноҳамоҳангии бозии футболбозони Регар ТадАз дар хатти дифоъ баръало ба чашм мерасад. дар чанд маврид аллакай ҳамин гуна бозии гӯем ноҳамоҳанги онҳо баръало ба чашм расида истодааст. Вайсиддин Сафаров ва қоидаи бозӣ аз ҷониби Хайрулло Азизов вайрон карда мешавад.
ҳасан рустамов партофтию бисёр имконияти хуб аст ва футболбозони дастаи хуҷанд бубинед яке паси дигаре чунин вазъиятҳои хавфнокро ба вуҷуд оварда истоданд, аммо дифогарони Регар ТадАз ҳеҷ наметавонанд ки як низому тартиби муайянеро дар хатти дифоашон ҷорӣ кунанд. ҳатто баҳсу мунозираи байни худи онҳо дар ҳолатҳое ки касе фишор намеорад баръало ба чашм мерасад. ҳасан рустамов омода аст ки тӯбро аз аут ба бозӣ дарорад. хайрулло азизов партофти ӯ ба канор, ҳикматулло расулов партофти ҷавоби ӯ, аммо шерзод муҳаммадиев футболбози ҷавон дастпарвари бошгоҳи Регар ТадАз аст. дар ин ҳолат ба иштибоҳ роҳ дод. тавассути канори чап ин навбат ҳуҷуми футболбозони хуҷанд роҳандозӣ мешавад. Дилшодҷон Каримов партофти ӯ ба Дилшод Бозоров, аммо Бозоров дар ин вазъият гарчанде кӯшиш кард, муваффақ нашуд ки тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. гуфтем ки дастаҳо дар марҳилаи аввал ва дуюми чемпионат бо ҳам рақобат карданд. Дар марҳилаи аввал чун бозӣ дар майдони хуҷанд доир шуда буд дар варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти кишварамон дар шаҳри хуҷанд бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи футболбозони хуҷанд хотима ёфт. ва дар марҳилаи дуюми чемпионат бозие ки байни ин ду дастаҳо доир шуд дар ҳамин варзишгоҳ бо ҳисоби мусовӣ хотима ёфта буд. аслан муддати солҳое ки Регар ТадАз пешсафи комили худро дар мусобиқоти дохилии кишварамон таъмин мекард, хуҷанд яке аз рақибони асосӣ дониста мешуд, аммо на ҳама вақт метавонист бар муқобили Регар натиҷаи барои худ заруриро ба қайд гирад. бештари вақт онҳо ноком мешуданд дар баробари Регар ТадАз. вале ин раванд, ин тамоюл давоми 3-4 соли охир каме тағйир ёфтааст ва бештари вақт дар бозиҳо, дар рӯёрӯйҳои байни худӣ маҳз хуҷандиҳо тавонистанд нисбат ба футболбозони Регар муваффақтар бошанд. зарбаи кунҷӣ партофт мешавад ба дохили ҷаримагоҳ. имконияти хуб буд. Вайсиддин Сафаров партофти ӯ ва ин вазъиятро муҳофизатгарони хуҷанд бартараф карданд. ҳоло имконият аст ба аксулҳуҷум онҳо фирор кунанд тавассути канори рост. бисёр имконияти хуб аст. партофт ба ҳасан рустамов. рустамов тӯбро қабул мекунад. интизор аст ҳамдастаҳои дигарашро ва онҳо каме дертар ба ҳуҷум пайваст шуданд. ҳеҷ гуна офсайд нест. зарба ҷониби дарвоза аз ҷониби Ҷаҳонгир Эргашев. дар ин вазъият Ҷаҳонгир бовар накард ки ӯ дар ҳолати офсайд нест. аз ҳамин сабаб каме истод ва баъдан ҳаракатҳои худро идома дод ки мебинем дар ин ҳолат муваффақ нашуд ҳамлагари дастаи хуҷанд ва беҳтарин нишонзани лигаи олии футболии кишвар. Ҷаҳонгир дар бозиҳои охири тими миллии кишвар ҳам натиҷаҳои хуб нишон медиҳад ва махсусан фаулии ӯ дар бозии бисёр ҳам нобарор барои тими миллии кишварамон бар муқобили мунтахаби Филиппин моҳи марти соли ҷорӣ дар хотири бисёриҳо шояд нақш баста бошад. ва метавон гуфт ки Ҷаҳонгир ҳамон мавқеи қаблие ки дар ҳайати мунтахаби кишварамон дошт оҳиста оҳиста ба худ баргардонида истодааст ва як муддат албатта дар бозиҳои мунтахаби кишварамон пас аз ҳамон нокомӣ ки гуфтем бар муқобили Филиппин буду моро аз ҳаққи баромадан ба даври ниҳоии чемпионати Осиё маҳрум кард. бори аввал чунин имконияти таърихӣ барои мо буд, аммо мо ноком шудем. хуб акнун пас аз танаффусҳои зиёд тими миллии кишварамонро дар пеш як мусобиқоти пурнуфуз интизор аст ки ин мусобиқа дар кишвари Бангладеш доир мешавад ва мунтахаби Тоҷикистон яке аз иштирокчиёни ҳамин мусобиқаи байналмилалӣ дониста мешавад. Хайрулло Азизов партофти ӯ имконият аст барои идома додани ҳуҷум. инҷо ҳеҷ гуна пеналти нест, чаро ки довари марказ Насим Ҳамидов хело ҳам наздик ба ин ҳолат қарор дошт ва афтиши футболбози Регар ТадАз эътимоди ӯро
барои таъин кардани пеналти ҳосил накард. ҷаҳонгир Эргашев, партофти ӯ ба Димитро Бандар. легионери украинӣ боз ҳам ба Ҷаҳонгир тӯбро бармегардонад. кӯшишҳои Ҷаҳонгир оҳистак хост тӯбро аз дифогар ҳаво дода аз ӯ пеш партофта, баъдан ҳаракатҳои худро идома диҳад, аммо муваффақ нашуд. Ҳасан Рустамов, Обиҷон Ҳакимов, Димитро Бандар боз ҳам ба Обиҷон тӯбро бармегардонад. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Дақиқан инҷо Хайрулло Азизов берун аз қоида рафтор кард бар муқобили Димитро Бандар. Манучер Ахмедов, капитани дастаи Хуҷанд, барои иҷроиши зарбаи ҷаримавӣ омодагӣ дида истодааст. ду тан аз футболбозони Регар ТадАз дар девори дифоӣ ҳоло қарор мегиранд. партофти Манучер ва ин зарбаи мустақим аз ҷониби дарвоза, офсайд ба инобат гирифта шуд. شاید من اشتباه کنم آنجا تو با دستیم فوتبال بازانی خوجند رسیدن. شاید همین حالت رو با اینو بعد گرفت دوباره مرکز پرتوفت با داخل جریمه گو وایسیدین سفرов و در این وضعیت چگونه اشتباه از جانب نیم محافظتگری دسته رگار. بسیار امکانیتی خوب، کسی در روبروی او قرار نداشت، میتوانست که ابتدا توپ رو قبول کند بعداً ضربه رو اجرا کند یا اینکه مستقیما با یک رسیش ضربه رو نگذارد که بر زمین رسیده جانب دروازه الکسی ماتروسов حرکت کند، اما هر دو این واریانت رو هم او استفاده کردن نتوانست. دسته خوجند را واقعا هم دوامی 2 هفته مابینی ماهی سپتامبر امتحان‌های بزرگ در پیش است و تا کجا این دسته بهر قهرمانی امکانیت دارد. اینجا ضربه بسیار هم قوی بود از جانب اکبر بابامرادov، اما تا دروازه نرفته محافظتگرانی خوجند آن را برطرف کردند. قاعده بازی ویران کرده می شود. اکنون از جانب کاپیتان دسته رگار سفرعلی کریمov و گفتیم پس از تنفسی که وابسته به اشتراک منتخب جوانان کشورمون در مسابقات بین المللی چین بود، تیم ملی تا 21 ساله کشورمون در یک مسابقات پرنفوذ چین اشتراک کرد و پس از برگشتن دیگر باره پس از تنفس بازی‌های لیگ اولی فوتبال کشور از سر گرفته شدند و سنه 23 سپتامبر بازی مرکزی و بازی بسیار هم حال کننده خواهد بود بر مقابل استیقلال خوجند را در پیش است، اما تا آن مدت باید آنها از صدی که در نزد آنها رگار ТадАз قرار داده است باید بگذرند. قسم اولی بازی با حساب مساوی 0-0 خاتمه می‌یابد. بینندگان گرامی، حالا ما تنفس خواهیم کرد و بعد از چند لحظه برمیگردیم به قسم دومی بازی.